даруни соҳиби истиқлолии кишвар таваҷҷӯҳи хоси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди майдончаҳо, толору майдончаҳои варзишӣ барои рушди соҳаи варзиш инфраструктураи лозима фароҳам овард. Футбол ҳамчун намунаи рақами яки варзиши ҷаҳонӣ зери сарпарастии Федератсияи футболи Тоҷикистон гомҳои устувору сӯи оянда бардошта, танҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 13 майдончаи варзишӣ барои рушди футбол бунёд гардид, ки 6 тои он ба шаҳри Хоруғ рост меояд. ин майдонча дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шашум мебошад, яъне роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ин самт низ фаъолияти худро идома дода истодааст ва дар амалӣ гардонии барномаи рушди футбол дар Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон қабул гардида буд. Федератсияи футболи Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимиятҳои давлатӣ шаҳру ноҳияҳо барои азнавсозии варзишгоҳҳои футболбозӣ ва инчунин замонавӣ гардондани онҳо кору фаъолияти худро идома додааст. дар баробари маҳаллаҳои дигар дар маҳаллаи дашти поён низ бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон майдончаи зебову замонавӣ бунёд гардид. дарозии майдонча 36 метрро дар бар гирифта, паҳнои он 20 метр мебошад. дар ин ҷо кӯдакони маҳалла аз рӯи намуди футболи хурд тамрин хоҳад намуд. бино ба гуфтаи масъулин, новбаста аз дастрасӣ надоштан ба майдончаи варзишии футбол дар маҳалла ҳаводорони зиёд дошта, тими ҷавонон пайваста дар сабқатҳои шаҳрӣ ширкати фаъолона менамоянд. варзиш яке аз самтҳои афзалияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта. имсол аз тарафи Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон як майдони футболбозӣ аз намуди футболи хурд сохта ва имрӯз ба истифода дода шуд. ман аз номи ҷавонони маҳаллаи дашти поён миннатдории худро ба Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон баён менамоем. дар маросими ифтитоҳи майдончаи варзишӣ раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ва намояндаи Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. раиси вилоят бошандагони маҳалларо ба ифтитоҳи майдончаи замонавӣ шодбош гуфта, зикр дошт, ки ҳамаи ин ободкориҳо созандагиҳо ба ифтихори 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва самараи сиёсати бунёдкораи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар навбати худ Абдулло Соқиев намояндаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳозиринро бо мавриди истифода супурда шудани майдонча табрик гуфта, барояшон дар фатҳи қуллаҳои нави варзиши бурбориҳо таманно намуд. раиси шаҳри Хоруғ ташаккуроти самимии худро ба Федератсияи футболи мамлакат ва роҳбари он муҳтарам Рустами Эмомалӣ баён намуда, зикр дошт, ки бунёди чунин иншоот дар маҳаллаҳои дигари шаҳри Хоруғ низ идома хоҳанд кард. дар рӯзи ифтитоҳи майдонча ба футболбозони наврас либоси варзишӣ ва миқдори муайян тӯбҳо аз номи Федератсияи футболи Тоҷикистон туҳфа карда шуд. дар фарҷоми чорабинии акси умумӣ бо роҳбарияти вилояту шаҳр гирифта шуда, барномаи фарҳангӣ анҷомбахши чорабинӣ гардид.